дар сиёсати дохилӣ дар мадди аввал гузоштани рушди соҳаи маориф ва афзалият додан ба ин соҳаи ҳаёта муҳим бори дигар аз ҳуввияти баланди миллӣ, меросбари илму фарҳанги воло ва идомадиҳандаи анъанаҳои неки миллати тамаддунофари тоҷик будани пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дарак медиҳад. давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо дастгирӣ ва ғамхориҳои пайвастаи сарвари давлатамон аз ҳисоби насли ҷавони кишвар ҳазорон нафар кадрҳои лаёқатманд омода ва омӯзонда шуданд, ки имрӯз ҳамчун фарзандони содиқи ватан дар ҷабҳаҳои гуногун кору фаъолият карда истоданд. самараи таваҷҷӯҳи ҳамишагии президенти мамлакат ба соҳаи мактабу маориф ва масъалагузориҳои ҷиддӣ баҳри пешрафти ин соҳа буд, ки дар солҳои соҳибистиқлолӣ дар баробари ҷалби сармояи дохилӣ ва ҳам шарикони рушд дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ мактабҳои наву хуштарҳи ҷавобгӯи талаботи замони муосир ва ҳамчунин синфхонаҳои иловагӣ бунёд гардида, ҳамчунин аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ иқдомҳои наҷиб дар самти сохтмони муассисаҳои таълимӣ ва дигар иншооти соҳаи маориф амалӣ гарда истоданд. ҷавобан ба ин таваҷҷӯҳу ғамхориҳо ҷиҳати дар шароитҳои арзандаву шоиста ба илму донишомӯзӣ фаро гирифтани насли ояндасози Тоҷикистон, имрӯз ҷавонони мо бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ дар соҳаҳои гуногуни кишвар содиқона кору фаъолият намуда, бо ҷонибдорӣ аз иқдомҳои созандаи роҳбари давлат дар рушду ободонии кишвар ҳамзамон ҳимояи марзу буми ватанро масъулияти муқаддаси шаҳрвандии худ мешуморанд. мавриди зикр аст, ки ҷиҳати тарбияи насли ҷавони кишвар дар рӯҳияи ватандӯстиву ифтихор аз миллату давлатдории миллӣ ва баланд бардоштани ҳисси масъулиятшиносии онҳо бо иқдоми роҳбарияти олии мамлакат ва фаъолони ҷомеаи кишвармон тадбирҳои наҷибу ояндасоз рӯи кор меянд. аз ҷумла санаи 24 декабри соли 2022 вакилони парлумони Тоҷикистон лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандонро қабул карданд. лоиҳаи қонун аз ҷониби раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо истифода аз ҳуқуқи ташаббуси қонунгузорӣ таҳия ва барои баррасӣ пешниҳод карда шуд. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон аз 5 боб ва 21 модда иборат буда, мазмуну муҳтавои он аз фарҳанги волои мардум масъулият ва парчамдориву бардоштани ливои муқаддас дар муассисаҳои томактабиву таҳсилоти ибтидоӣ дубора эҳё бояд кард. эҷоди шеъру таронаҳо дар васфи ватан, парчами давлатӣ, хизмати модар ватан ва дигар мавзӯъҳо ба хотири баланд бардоштани рӯҳияи ватандориву ҷасорат дар ҳимояи марзу бум ва омӯзишу аз бар намудани он дар синни таҳсилоти томактабӣ ва ибтидоӣ. ҳамзамон дар марҳилаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бо истифода аз мавзӯъҳои зикршуда тақвият бахшидани дарсҳои тарбиявӣ дар мактаб ва ҳамзамон такмили дарсҳои омодагии дифои ҳарбӣ дар синфҳои болоии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ. тадбири дигар дар самти ҷалби ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ ин аввалият додан ба давталабоне мебошад, ки хизмати ҳарбиро адо карданд. мавриди зикр аст, ки яке аз воситаҳои муҳим ва самарабахши ҷалби таваҷҷӯҳи ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ ташкили суҳбату вохӯриҳои рӯбарӯ бо наваскарону хизматчиёни ҳарбӣ ба рухсати эҳтиётӣ ҷавобшуда арзёбӣ мегардад. иштироки чунин ҳомиёни ватан бо сару либоси низомӣ, қадрдонии онҳо ва устодону волидайнашон аз ҷониби масъулони чорабиниҳои мазкур метавонад дар тарбияи ҳарбии ватандӯстии насли ҷавон такони бузурге бахшад. қобили зикр аст, ки солҳои охир дар рафти маъракаи муҳими сафарбаркунии ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ ташаббусҳои ватандӯстонаи оилаҳои зиёӣ, вакилон, мансабдорони давлатӣ ва дигар нафарони обрӯманд, ки аз рӯзҳои аввали давлати ҳарбӣ фарзандони худро ба комиссариатҳои ҳарбӣ ҳозир мекунанд, намунаи ибрат барои дигар қишри ҷомеа шуда метавонад. дар ин росто масъулияти шаҳрвандӣ низ нақши ниҳоят бузург бозида метавонад. агар атрофи ин мавзӯъ ҳар нафари мо аз якдигар новобаста ба мақому зинаҳои мансабӣ пурсон шавем, ки оё мо хизмати ҳарбиро адо кардаем
یا اینکه فرزندان خود را برای اختیاراً به صف قوه‌های مسلح کشور شامل گشتن آماده نمودیم. بناهن رسالت ضیایی بودن هم از سهمگذاری در تربیت انسان و جلب فرزندان و جوانان به خدمت مادر وطن است و دانسته باشیم که امروز یا آینده نزدیک شهروندی بیداردل از هر یکی ما فعالان جامعه این سوال را خواهد پرسان شد که در این سمت برای وطن خود چی خدمت انجام دادیم. مهمترین وسیله تطبیق هدفها در سمت تربیت وطن دوستی شهروندان این تشبس‌های پیوسته هر یکی ما پدر و مادران، جهت اشتراک در درس‌های فرزندان و توجه به بلند برداشتن سطح و صفت تعلیم و تربیت در مؤسسه‌های تعلیمی میباشد. زیرا این تجربه و آیین بنیادگذاری را در رشد جامعه بشری از نیاگانمان میراث گرفته‌ایم که توجه همگانی به معارف و فرهنگ و رو آوردن جامعه به کتاب و کتابخانه‌ها یگانه راه نجات از مشکل‌های حیاتی است و راه برای فراهم گردیدن روزگار شایسته و سعادت زندگی. گفتم بخیرت که صاحب عرفانی بین مای رهی نجاتم به آسانی. گفتا مکتب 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 باید خانی خانی خانی. انسان را نمیتوان مجبور کرد که وطن دوست باشد، ولی ما در یک جایگی همچون یک نیروی سازنده میهن خود میتوانیم که نسل آینده تاجیکستان عزیزمون را در روح ارزش‌های مقدس ملی و وطنداری تربیت و بوایه رسانیم که این مسئولیت شهروندی ما بوده. در این جاده رابطه مستحکم عائله، مکتب و جامعه نقش محوری می‌بازد. دل نکنم